Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нарх ТЖ. Салом алейкум, ака. Алейкум салом. Нархҳои ёро гап зан, ака. Ин мойка, акаҷон, 400 сум комплект. 400 сум коме комплект, а? Комплект ҳамаш 400 сум. Шкафаш. Ин мойка нержавейка, ака, обратка дорад, сифон, решётка, ҳамаш қатъи шкафаш 550 сум мешавад. Ана ин смеситель чия? Ова гарм мекунад. Термекс дорам худаш. Ин нархаш 300 сум. Ин худаш? Ана иш Ана и ама калонуш нержавик чиқури барои занако да хуба 750 сум комплект шад. Комплект. Ҳама чизаш. Ана ё. Ана и российский ама шкафша ба об мешӯша, ягон чи намешава, асла дам намекунад, ранги тоҷикиё чи нестай. И почоаш ҳол часпондагӣ нестай. Комплект 1400 сум. Ана иш 1600 сум, ҳамахе то 1700 сомона ҳаст. Термикси Артел Бараки 1450 сомон. Дуюмгиш Аристон 1550. Чанд литр ай? 80 литран. Иш Барака Ростак. Ана и Артели Ростакай 1150 сомон. 80 литр. 50 литраш 950 сомон. Гарантия ҳамаш 3 сол гарантия бак доран, 1 сол айтен. Ана иш фирмаи Термикс, ака, 1150 сомон. Ва иш шваки 30 литрай 800 сомон нархаш. Ё умывальник ай 250 сум сар мешавад то 450 сум. Ай ҳама нарх. Умывальник қатъи почаш тамом не. Пас смесителош ай 70 сум сар мешавад барои ҳамин умывальник. Ай 70 сум сар мешавад то 230 сомона ҳаст. Фақат инами барои барои умывальник дастшӯӣ. Смесителои общий. Смесителои барои ай душавой, ай пастош ай 150 сум сар мешавад то 350 сомона пастош. Ана душавои калонаш ай у тараф, ай 280 сум сар мешавад, иса то 1400 сомона аст. Кнопкаги нағзш. Унитаз ин маҳмудҷон, ай ҳама нағзш ҳамин адаму 1500 сомона. 1500 сомона. Ҳамахе то 600 сомона дорем унитаз. Узбекия, Эрония, Туркмения, Российския ҳама намудаш ҳаст. Мисоли навиш 1350 сом. Гулдор. Че ай Россия ё Е марворид меганаш Эрония. Эрония? Ҳа. Чачаги чачагино ай 200 сум то 450 сом аст. Оинаҳо 190 сум, чанд свет доранд. Ва ана ҳаминҷа. Ана ваёш свет сенсорниям гирон мешаванд, гир ба гир гирон мешаванд. 650 сомон, 750 сомон. Ё оинаҳои шкафӣ нархшон 480 сомон. Ҳамаш як хел нархш? Насосҳо ё барои даруни об анакон бологиёш Бологиёш ай 350 сум сар мешаванд то 990 сомона. Ҳамаш трубош яхела, ҳа? 25 чанда ё? Ҳа, 25 то кардагиам. Медни, алюминий, медни масалан. То 350 сум ҳаст. Ана ё ака. Ё вакуумни акаҷон, ай 570 сум сар мешавад то 1200 сомона ҳаст. Ё вакуумия? Ҳо, ё реле мемонӣ дар болои сарашон мондагин ва он роли вакуумни бозӣ мекунад. Ё ё ҳам ай 570 сум сар мешавад то 1000 сомона. Калонаш. Ана ин майдуҳо ай 300 сум сар мешаванд. Калонаш то 700 сомона ҳаст. Ҳо. Ана ин поёнҳо барои качалка, барои ҳамин чизо, объёмҳои калон ай 700 сум сар мешаванд то 1200 сомона. И барои чия? И любина, глубина барои дар даруни об мепартоӣ. Чорта крыльчатка дора. И ҳам нағзча. 1,5 ҳазор сомона. Ва ин ҳамуд барои коттеҷҳо нархаш 2000 сомона. 24 литр об мебарад барои запас. Ин запчастҳо барои канализатсия. Ҳама намудаш ҳаст. Ай 50 сар мешавад, 76, 100, то 150 қариб ҳаст. Тен ё тено ай 60 сум сар мешаванд то 250 сомона ҳаст. Ай термикс, ай ҳарчи. Запчастҳои оҳанӣ барои бочка, барои ҳама чиз. Ва запчастҳои сиёҳ, трубаҳои сиёҳ. Сантехникӣ ҳама чизаш ҳаст. Шаҳри Ҳисор, таги светофори Камейский баз, магазини Қори Абдулбосит. Номератон ака? 901 11 39 99. Номерои мо. Якта номер? Дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қатъи обуна шавиду я лайк қатъи дастгирӣ кунед. Нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. Ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.